سپاسی مکن گر شکر نیست، با مستی با چی ناسی دراز نیست. پیش هر ناکسه عرض دل مکن، شرط نیست رنگش تبازه بی شیرین مثل سری ربی دل پریشان و خود مثل اینستاگرام. اگه میشه نباشی و دیوونه نشم، میدونه تو آخیشی نمیگیره جای تو رو، به جون تو سرمم نمیره کجا کرو کج نودنی ها یالا چشمان. امروز با старший директори компанияи Faberlic бо Нилуфар Бону ҳам суҳбат гаштам. ба ман ваъда доданд ки тӯҳфаҳои зиёд гузоштаем, ҳатто телефонҳои мобилӣ ва ҳазор намуд тӯҳфаҳои дигар барои занҳо ки метавонанд ки аъзо шуда соҳиби ин тӯҳфаҳо гарданд. шумо намехоҳед ки пачка ҳадияҳо насиби шумо шавад. пас зери дасти Нилуфар Бону аъзо шуда метавонед ки соҳиби ин тӯҳфаҳои баланд гардед. ширкати Faberlic инаш мегӯяд дурӯғ аст, унаш мегӯяд дурӯғ аст, худи ҳамон одам дурӯғ аст. зеро ман бо онҳо ҳам суҳбат шуда хулоса баровардам ки одаме ки дар ҳақиқат активни аст метавонад ки дар як муддати кӯтоҳ ҳам ба зинаҳои директорӣ расад, ҳам зибанаҳои баландро соҳиб гардад. шумо ҳам ин фурсатро аз даст надода ба Нилуфар Бону дар тамос шавед. съемкаи навбатии мо ҳам тамом шуд. ака рафтасем сеюм съемкаи сеюмон дар стоматологияи дентал халиф мегузара, аниқтараш халиф дент. бовар кунед шахсан хидмат дар ҳамин стоматология дута дандони курси имплант кардам, якта винир. ай интихоби халиф дент пушаймон нестам, чунки дар ҳақиқатанам коршон тозаҳай дар сатҳи олӣ коршона анҷом метиҳанд. нафарое ки дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонота рост сафед хушрӯ кунен, пас ман шумода халиф дента тавсия метиҳам. мерем пеши духтури дандон, мебинад ки дандон хиш намешава як кор кунад. баъзан духтуро шахсан хидмат рафтагим мега ки дандона бояд кани партоид. халиф дент боша дандона табобат мекунад. барои ба дилпурӣ метонен муроҷиат кунед stomatologiya moda. Arzularım seni görüp şeyda buldum, gözlerinde yaman. Divaneyim ben divane, aşığım ben yegane zaman. Bir gelsen diyorum, beni çekip alsan çıkmazlardan, hiçbir şartım yok. Sadece tutsan kollarından ya, yine çık. دست تو سینه من هل من پاست، انگار درختی رو پر از سار کشیدن. دست منو به موی تو محتاج کشیدن. چشماتو شبیه شب معراج کشیدن. شیرینی هاشور لبت، قند فریمان خلخال و خط و خال لبت، خطه گیلان انگار که با بال سر و تا نور کشیدن. شیرازه چشمات و سیانور کشیدن.